ассалому алайкум дӯстон ва тамошобини сомонаи рахштеҷӣ. Дӯстони азиз, боз дар имза навори якчанал мошинои нав рӯӣ карданд, ки мо қабул кардем ва пешкаштон мекунем бо нархҳои арзон. Агар шумо дар чунин мошинҳои фурӯшӣ, хона, замин, квартира, ягон техника, он компания, ягон маҳсулот, чизе ки барои фурӯшӣ, барои реклама кардан бошад, марама шумо метавонед ки сурат маълумота дар рақамҳои ватсапи экранамдаро ки дар видеои оянда фурӯшда рекламада мегузорем. дар имза навори чӣ мошинро кардем, чӣ мошин қабул кардем, ба шумо номбар мекунем, баъд мегзарем ба навори мошинои фурӯшӣ. Хоб аста Toyota Camry 2 бо нархи арзон срочно, Hyundai Starex, Opel Astra G, Mercedes Sechka объёмный, Daewoo Nexi, ВАЗ 21014, Opel Vectra, грузовой Gazelle, грузовой Porter, Opel Hatchback, Opel Zafira, Toyota Corolla, ВАЗ 2107 ва дигар марка мошинро мо қабул кардем, ки бари шумо пешкаш мекунем. Дӯстони азиз, ҳар як кадомша бо нархҳои арзон ва номерашо дар таги видео мемонем, метавонед ки ҳар як кадомшта занг занед. ва касоне ки мошин, хона, замин, чизе ки барои фурӯхтан доред, хоҳед ки фурӯшда монда реклама кардам, сурат ва маълумотро дар рақамҳои 885 12 ки мо реклама мекунем. Курси имрӯза 114 сомон 90 дирам. мо бошад навор асар мекунем, маҳрамат рафтем. мегзарем ба аввалин мошини фурӯшӣ. Toyota Camry 2 аст дӯстон, ки бо нархи арзон ва срочно. Toyota Camry 2 халиҷи XL дӯстони азиз. соли 26 2008 сол аст, ки сӯзишвориш бензинаи моторш 2.4 литраи коробка автоматаи сайстани мошин мегӯяд чотка. мошин 8 моҳи дигар танировка дорад, 8 моҳи дигар ҳуҷҷат дорад, утилизатсия кардагӣ, кондитсионерш ях кор мекунад, печкаш кор мекунад, балнош пачка, запаска дӯстони азиз, ходовойш неки миёна, фарои ксенон дӯстони азиз, мошин полни дарож губкават кардагӣ, центразамок дӯстони азиз, мониторои нав задагӣ, задни камера, чихолҳои сиёҳ, краскаш трёх компания дӯстони азиз, ки краскаи пудрагӣ мешавад, зуриш ҳамин трёх компания краска дорад дӯстони азиз. номерош бо номерои богатский, номерош падарка. Опшини мошинда мегӯяд гап нест, момада бо дигаша ай пеш бинен. нархи мошина мегӯяд 79 000 мегӯем, бо муомила мекунем. мошин қарор дорад дар шаҳри Бухтар, 79 000 сомон бо муомилаи хуб дӯстони азиз дорад. срочно фурӯшӣ ҳастаем. ин ҳамин рақамҳои билани ҳисобшон, ин рақамҳо ҳам кор мекунанд, дар рақамҳошон ватсапа доранд дӯстони азиз. оиди мошин шумо ягон савол дошта бошед, ягон маълумоти иловагӣ хоҳед агар фаҳмидам, маҳрамат занг занед. мошин краскаш нава, ягон мақсад кор надорад, хеле бампериш камтари хеле як хатча кашидагӣ тари меличай неки бахайр дӯстони азиз. мошинчаи хел худаш мақсад ки кузуфнои мошин зури бад аст, хай хадавои пайда ягон мелич камтар расход мекунед дӯстони азиз. 79 000 сомон муомилаи хуб дорад. маҳрамат дигар маълумоти пурраша аз рақамҳошон гирем. мегзарем ба дигар мошини фурӯшӣ. мошини фурӯшии навбатӣ аст дӯстон, Hyundai Starex дизел механика. хоб мошин мегӯяд дар ҳолати хуби техникӣ мегӯяд қарор дорад. мошина мегири заводӣ мекунӣ, мераи корта пеш мебарӣ. мошин хела мегӯяд хоб неки мақсад соза. камбудиш фақат якта аккумулятор мегирӣ ва ҳуҷҷатоша мекунӣ. ҳуҷҷатош буштага мегӯяд дӯстони азиз. мошин мегӯяд соза. мошин хела ки як даст гаштсай. мошин мегӯяд камтар хобот мегӯяд неки соза. аккумулятор надорад ва ҳуҷҷатош буштаги. балнош соз. мошин нахаду. нархша мегӯяд 15 000 мегӯем, бо арзон мегӯяд мекунем. мошин қарор дорад дар ноҳияи Фархор, дар деҳқонобод дӯстони азиз. ноҳияи Фархор нархи мошин 15 000 сомон муомила дорад. ин ҳамин рақамҳо мегафони ҳисобшунаи рақамҳо ҳам кор мекунанд, дар рақамҳошон ватсапа доранд. оиди Hyundai Starex ягон маълумот мехоҳед, ягон саволҳои иловагӣ бошад барои аниқтатон, дар рақамҳошон занг занед. маҳрамат срочнаи арзон. мегзарем ба сеюм мошини фурӯшӣ. мошини фурӯшии навбатӣ аст дӯстон, грузовой Gazelle. соли 26 2005 сол аст, ки дӯстони аз сӯзишвориша нагуфтанд, бафки ман ё газ бензин ҳардушай. хоб коробкаш механикаи сайстани мошин мегӯяд нахадвай. нархи мошина мегӯяд 43 000 мегӯем, бо арзон муомила мекунем. мошин қарор дорад дар шаҳри Душанбе дӯстони азиз. 43 000 сомон боз муомила савдо дорад. оиди мошин дӯстони азиз, шумо ягон савол дошта бошед, ягон маълумоти иловагӣ хоҳед агар барои аниқтатон дар ягон маълумоти иловагӣ, дар рақамҳои поимда занг занед. рақамҳои поимда дар ватсапа дӯстони азиз дорад. 43 000 сомон муомила савдо дорад. аз шумо хоҳиш мекунем ки лайкҳоро занед, лайкҳои бепулова наворро падисаш кунед, навори моро дӯстон то охираш тамошо кунед. мегзарем ба чорум мошини фурӯшӣ. мошини фурӯшии навбатӣ аст дӯстон, Opel Astra G дар кузифи Hatchback. соли 26 1998 аст, ки сӯзишвориш газ бензинаи моториш 1.6 литраи коробкаш механикаи мошин мегӯяд дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад.
мошин мега 10 моҳи дига ҳуҷҷат дорад, утл дорад, мотор коробка мега 100% ягон камбудӣ надорад, мошинча мега кам расход. нархи мошина мега 43000 мегем, камтар арзон мекунем. мошин қарор дорад дар шаҳри Бухтар Opel Astra G. 43000 сомон хеле свето дӯстони азиз, рақамошон мондагӣ. оиди мошин шумо ягон маълумот хоҳед, ягон саволо иловагӣ, марамат занг занед. дӯстони азиз, ҳақшоне ки мошинои фурӯш доред, хоҳед ки реклама кардам, дар рақамҳои болода 865 1225 WhatsApp, имо, Telegram ҳама чӣ дорад. рӯй кунед, мо реклама фурӯшда мегузорем. мегзарем ба панҷум мошини фурӯшӣ. мошини фурӯшии навбатӣ ҳастад дӯстон. ВАЗ 21014 мошини молодёжни советский. чихеле ки дар комментария бисёр хоҳишид. соли бори 2011 сол ҳастае ки сӯзишфурӯш газ бензина, моторош 0.6 литра, коробкаш механикаи мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. моторош 1.6 мешад азиз, балнош мега 80% ҳастае, ҳуҷҷат мега солона, мотор ходовой мега 100%. хобсона мошин срочная. нархи мошина мега 20000 мегем, бо арзон муомила мекунем. мошин қарор дорад дар шаҳри Душанбе дӯстони азиз. нархи мошин 20 муомилаи хуб дорад. хай кадом ида ки маъқул аст, оиди мошин ягон маълумот хоҳад, ягон саволо иловагӣ, рақамошон мондагӣ аст. ина маърама занг занед, маълумоти пурра ва аниша аз соҳибашон гирем. сурат лайкҳоро занед, аввало охираш тамошо кунед. мегзарем ба шашум мошини фурӯшӣ. мошини фурӯшии навбатӣ ҳастад дӯстон. Opel Vectra A. соли бори 1995 ҳастае ки сӯзишфурӯш газ бензина, моториш 1.8 литра, коробка механикаи мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин мега нахе дӯстони азиз. 7 моҳи дига мегад, ҳуҷҷат дорад, утл дорад дӯстони азиз. мотор коробка соз мегад. дига маълумота хитор мегирем. нархи мошина мега 26 та мегем, бо арзон муомила мекунем. мошин қарор дорад дар шаҳри Душанбе. 95 сол. Opel Vectra A 7 моҳ ҳуҷҷат доштаем. шахсоне ки маъқул аст, ягон савол хоҳен, ягон маълумоти иловагӣ хоҳен оиди мошин фаҳмидан, дар рақамошон занг занед ки то қасуми хӯли алиш намешад. дӯстони азиз, хоҳиш мекунем ки лайкҳои бепула занед ва навори мо то охираш тамошо кунед. мегзарем ба ҳафтум мошини фурӯшӣ. мошини фурӯшии навбатӣ ҳастад дӯстон. Mercedes-Benz C-Class HK. соли бори 1995 ҳастае ки сӯзишфурӯш дӯстони азиз дизелак, объём мотораш 2 литра, коробкаш механикаи мошин мега нахедвай. нашо документаша гуфтагӣ нест, не ки CHK дизел 95 сол. нархи мошина мега 35000 мега, муомила мекунем. мошин қарор дорад дар шаҳри Душанбе. дӯстони азиз, илтимос фақат конкретна харидоро беҳуда мега илтимос нороҳат накунед. конкретна одамои харидори аниқ. хоб рақамошо мондагӣ аст. шахсоне ки мехарем маърама занг занем. одамое ки дар навори мо агар мошини маъқуле ки наёфта бошед, дар комментария нависед ки чӣ маркаи мошин ба шумо дар кор аст. мо дар видеои оянда гуфтагӯи шуморо пешкаш мекунем. шумо дастгир кунед, мо видеои навона пафтан мегирем. мегзарем ба ҳаштум мошини фурӯшӣ. мошини фурӯшии навбатӣ ҳастад дӯстон. Daewoo Nexi. соли бори 1996 сӯзишфурӯш газ бензин, мотор 1.6 литр, коробка механика. дӯстони азиз, мошина хайр дестем ки мақсад мошини краскаталаб аст. хоҳем мекунед, нахоҳед, ҳай мекунед, мегардед мошин нахаду утул дорад ки документаш бурчидагӣ. нархи мошина мегад 6500 мегем, савдо мегад мекунем. мошин қарор дорад дар шаҳри Душанбе. яъне ки нархи мошин 60000 сомон муомила доштаем. рақамо мегафони соҳиб шумо дагаст. шахсоне ки мехарем маърамат занг занед. мегзарем ба наҳум мошини фурӯшӣ. мошини фурӯшии навбатӣ ҳастад дӯстон. Боркаш Hyundai Porter. соли бори 2004 сол ҳастае ки мошин мега нахадува. дӯстони азиз, бо рафтар аз пеш мебинем. нархи мошина мегад 51000 мегем, бо савдо муомила мекунем. мошин қарор дорад дар территорияи Душанбе. дӯстони азиз, Hyundai Porter 1 2004 ҳамихе соҳибшон навистиам. балонош ҳолати кори. хай дигар маълумоти пурра аниқ шунад аз рақамҳои поёмда. маърама занг занед. бозам такрор мекунем, одамое ки мошинои фурӯш дорем, мошинои майда, боркаш, хона, замин, квартира, ягон техника, ягон компания, ягон аппарат, ягон маҳсулот, чизе ки боша барои фурӯхтан, барои реклама кардан, мо реклама дар YouTube, Instagram, TikTok, Telegram, Facebook дар ҳама ҷо мепартем. маърама сурат ва маълумотро дар рақамҳои нами WhatsApp-и болобда 20 дар рӯйкунем, мо реклама мекунем. хоҳиш мекунем, лайкҳоро занед, аввало то охираш тамошо кунед. мегзарем ба даҳум мошини фурӯшӣ. мошини фурӯшии навбатӣ ҳастад дӯстон. Opel Astra F дар кузови хэтчбек. соли бори 1990 ҳастае ки сӯзишфурӯш газ бензина, моториш 1.6 литра, коробкаш механикаи мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин мега нахе дӯстони азиз, свети махти вишнови. нархи мошина мега 12500 мегем, бо арзон мегад мекунем. мошин қарор дорад дар шаҳри Кӯлоб. 90 сол. 12500 мошин дар шаҳри Кӯлоб. рақамошо мондагӣ аст. Opel Сархат. дӯстони азиз, касоне ки маъқул аст, бо агар маълумоти иловагӣ хоҳед, агар дар рақамҳои поёмдашон занг занед, ҳамаи маълумотро аз худашон гирем.
мегзарем ба 11 мошини фурӯшии навбатӣ ҳастад. дӯстон, Opel Zafira соли 26-2007 сол ҳастад ки сӯзишвориш дизеле. мотор 1.9 литра, коробкаш механикаи мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошина мега сайстиаш мега хуб, ягон сечка боша мега алиш мешавад. ва сумаки нархи мошина мега 55,000 мегем бо савдо муомила мекунем. мошин қарор дорад дар шаҳри Бухтар. Opel Zafira 55,000 сом. дӯстони азиз, механика дар шаҳри Бухтар. خب خیلی ماشین در نوار خوشتون میتونست ماشین رفته با از پیش بینید رقمش مونده است یگان ساعت و مشه معلومات ویلاگی مرامت زنگ زنید. دوستان عزیز، کسانی که مقصد ماشین خراسته در کامنت نوشته که چه مارکه ماشین در کوراسته مون در ویدیو آینده گفتگو پیشکش میکنیم. بگذاریم با 12 ماشین فروشی نوبتی است. دوستان باید تگست Hyundai Starex سالی 26-2000 سال است. دوستان که سویش فروش میگه دیزل ماشین چه میگه نخد و اومده میگه بینیم. нарша мега 32,000 меган бо савдо муомила мегад мекунем. мошин қарор дорад дар шаҳри Душанбе. Hyundai Starex 32,000 сомон дизел. рақамошо мондаги аст. дигар маълумоти пурра аниқ аз рақамҳои поёмда марамад. мегзарем ба 13 мошини фурӯшии навбатӣ аст. дӯстон, Toyota Corolla D свети сафед соли 26-2008 сол аст ки сӯзишвориш газ бензин моториш 1.8 литра, коробкаш автомат. мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин мега нахаду. дӯстон аз мошин мегад ҳуҷҷат утул дорад. свети сафед номерош зад ба фирма такси гаштагӣ бухай аниқ мекунем. нархи мошина мега 57,000 мегем бо арзон муомила мекунем. мошин қарор дорад дар шаҳри Бухтар. 57 савдо муомила дошта. хуб, рақамҳо мегафони соҳибшон мондаги аст. ягон савол томоша ягон маълумоти илогӣ ина марма занг занем маълумоти пурра ва аниша аз рақамҳои поёмда гирем. мегзарем ба 14 мошини фурӯшӣ ҳастай ВАЗ 2107 мошини советски молодежи чихеле ки шумо хоҳиш кардем. соли 26-2003 сол аст ки сӯзишвориш бензин моториш 1.6 литра, коробка механикаи мошин мега нахадва. мошин мега 11 моҳ дига ҳуҷҷат дорад. утул мега дорад. дӯстон аз мошин мега симат кадаги мега тайёра. خب خیلی مشکل کاتر بر از خود دارد. نرخ ماشین میگد 6000 سومان میگیم با ارزان میگد میکنیم. ماشین قرار دارد در ناحیه یوم. دوستان عزیز، شخصانی که میخریم با معلومات پرش از خودشون گیریم. این بود نوار امروزی ما. تا ویدیو آینده خدا نگهدار.